Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман ҳастам бо шумо автори ин канал. Дар ин канал мо бештар мошинҳои дар дохили кишварро ба навор мегирем. Дар имрӯза видео беҳтарин мошинҳо ҳастанд. Бештар кӯшиш кардем ки мошинҳои дар комментария навиштагиро дар навор монем ва шахсоне ки мошини фурӯши арзон дорем метавонед дар каналҳои рӯи экран зикр шуда танҳо дар WhatsApp ё Viber равона кунед. дӯстони азиз, навори имрӯзро тамошо мекунем. Агар мушкил набошад лайкҳоро зер мекунед. дӯстони азиз, навори имрӯза сар мекунем беҳтарин мошинҳоро ҷо додагем. Бисёртар мошинҳои иномарканд. Як машини фурӯши Mercedes Benz 1.6 барои 6000 май. Объем мотори 1.8 сӯзишвориш бензин, газа коробка передачаш механика. Мошина дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 52000 сомон, мегӯяд ки 377000 рубли рӯз меша. Абордка такрор мекунам. Объем моториш 1.8 ва срочно буде мошина документош 1 солаи қариб, тонировка ҳам дорад 1 солаи қариб. метавонед занг занед маълумоти муфассалтара гирем. дӯстони азиз, мошини навбати Nissan Maxima 1 сол барои 6998 объем мотор дорад. чандин бародаро дар комментария нависта буданд. сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш автомата. мошина дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. این حال قرار دارد در شهر دوشنبه. نرخش باشد 30,000 سومون، میگه که 217,000 روبلی رسوم شما. دکومنتات تیمنیتش یا سالات دیگر چیزی ماشین 100% سرچنه میگه صاحب ماشین. نمرش در روی اکران میتونید زنگ بزنید باز معلومات مفصل‌تر از خرید صاحب ماشین دسترس کنید. خوب بچه‌ها، ماشین البته وزن 29098 لیتر برای 6995 объем мотор 1.5 сӯзишвориш танҳо бензина, коробка передачаш механика. мошина ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. яъне ҳол қарор дорад дар Данғара. нархша бошад 17000 сомон, мегӯяд ки 22000 рубли гузашта мешавад. 10 моҳа тонировка, 4 баллони нав краска кадагӣ муш. занг занем бо гап мезанем, муомилан мешавад, мегӯяд соҳиб мошин. номераш дар рӯи экрана. марҳамат, занг занем, вариантҳои худтона пешниҳод. خوب برادرای عزیز، ماشین البته اوپل استرایف در کوزوفی اونیورسال یعنی کاروان یکی سال برای 6998 объем мотор 1.6 сӯзишвориш бензин، газа коробка передачаш механика. мошина ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. яъне ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 20000 сомони тоҷикӣ, мегӯяд ки 145000 рубли ҳозира мешавад. номераш дар рӯи экран метавонед занг занед. ҳуҷҷатҳои солона надорад, савдо ҳам мешавад, мегӯяд соҳиби мошин. номераш дар рӯи экран. марҳамат. خوب دوستان عزیز، ماشین البته اوپل استرایف میشه که در کوزوفی هتیبک سالش 97 объем мотор 1.6 بسیار باردار در کامنتر هم بنویسن. سوزیشورش تنها بنزینه، коробка передачаш механика. ماشین حالت خوب تکنیکی قرار داره. این حال قرار داره در ناحیه یوون. نرخش باشد 28000 سومون، میگه که 23000 روبلی گزیره میشه. خوب صاحب ماشین میگه ماشین کامبودی نداره، تنها یک صورت روان کرده. دوستان عزیز، اگر بیشتر با شما ماشین советский мақбул حتما در کانال اساسی ما که در کامنتاریا закрепить گه و در описании هست داریم. هر روز ویدیو ماشین советский پارتویم و میگذاریم با باز ماشین نوبتی. خوب بچه‌ها، ماشین نوبتی Mercedes Benz در 190 که سال برای 1990 объем мотор 2.5 سوزишвориш دیزل. ماشین حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. این حال قرار دارد در شهر خوجان ولایت سوق. нархша бошад 22000 сомон، мегӯяд ки 159000 рубли ҳозира мешавад. номераш дар рӯи экран. мошина ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробкаш автомат, мошин 100%, мегӯяд соҳиби мошин. бояд ки такрорам шавад. номераш дар рӯи экран. метавонед занг занед маълумоти муфассалтара аз хариди соҳиби мошин дастрас кунед. خوب دوستان عزیز، ماشین البته وزن 21071 که برای 2004 май объем мотор 1.6 сӯзишвориш бензини холӣ, коробка передачаш механика. мошина ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. яъне ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархша бошад 8000 сомони тоҷикӣ, мегӯяд ки 57000 рубли русӣ мешавад. номераш дар рӯи экран. имо WhatsApp ам дорад. номераш метавонед занг занед, бо вариантҳои худтона пешниҳод кунед. мошин боз арзон ҳам мешавад. марҳамат дӯстон. خوب برادرای عزیز، ماشین البته Mercedes Benz یک کلاس که بسیار برادرها خواهش کردن همین ماشینا.
Inомаркара солиш 2004 объем мотор CO2 сӯзишвориш танҳо бензине. Коробка передачаш автомат е. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 105 000 сомонӣ мегӯяд ки 750 000 рубли рушдӣ мешавад. номерош дар рӯи экран е. Мошин умуман камбудӣ надорад. ҳамаш 100% мегӯяд соҳиби мошин. боз метавонед бародаро шахсоне ки интерес мекунанд мошина метавонед занг занед боз маълумоти муфассалтара дастрас кунед аз худаш. номерош дар рӯи экран е. хуб бардора аз ин мошини навбатӣ Opel Astra G мебошад ки соли бародариш 1998 е. объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. нархша бошад 35 000 сомон мегӯяд ки 253 000 рубли ҳозира мешавад ва соҳиби мошин мегӯяд камбудӣ надорад. мошин умуман савдои хуб карда мешавад агар конкретни харидор бошад. номерош дар рӯи экран е. имо, ватсапан, вайберам дорад. метавонед муроҷиат кунед. марҳамат дӯстон. хуб бардора аз ин мошини навбатӣ Opel Astra G бо соли бародариш 1999 объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензини холӣ, коробка передачаш автомат е. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар вилояти Хатлон, Бохтар. нархша бошад 35 000 сомон мегӯяд ки 253 000 рубли рушд мешавад. номерош дар рӯи экран е. метавонед занг занед ва соҳиби мошин бештар ба Мерседес мехоҳад алиш кунад. Мерседес соли 1999 солаш бо болои суман мета. имо ватсап дорад. номерош марҳамат бародарон занг занед муроҷиат кунед вариантҳои худтонро пешниҳод кунед. мошини навбатӣ бачаҳо ваз Priora мебошад ки соли бародаришаш 2012 объем мотори 1.7 сӯзишвориш бензини холӣ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 44 000 сомонӣ мегӯяд ки 318 000 рубли рушдӣ мешавад ва соҳиби мошин мегӯяд мошин тайёр е, расход надорад, губковат кардагӣ ҳамаи наворотҳоро дорад, состоянияш беҳтарин е мегӯяд соҳиби мошин. номерош дар рӯи экран е. боз метавонед худтон занг занед бо маълумотҳои муфассалтара дастрас кунед, арзон кунед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон. хуб бардора аз ин мошини навбатӣ Opel Vectra Bechka ки соли бародаришаш 1999 объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 42 000 сомон мегӯяд ки 303 000 рубли рушдӣ мешавад ва ҳолати мошин хуб е. гази евро 4 мотори 1.616 мегирӣ газ мети мегӯяд соҳиби мошин. номерош дар рӯи экран е. дӯстони азиз метавонед занг занед бо вариантҳои худтонро пешниҳод кунед, муомила кунед. марҳамат. хуб бардора аз ин мошини навбатӣ Daewoo Leganzer мебошад ки соли бародаришаш 1997 объем мотори 1.8 сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. яъне ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 11 000 сомон мегӯяд ки 79 000 рубли ҳозира мешавад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. краскаш зури бада, ҳуҷҷатош 7 моҳи дига ҳаста мегӯяд соҳиби мошин. номерош дар рӯи экран е. марҳамат дӯстон, занг занед муроҷиат кунед маълумоти бештарро дастрас кунед. хуб бардорон аз ин мошини навбатӣ Toyota Corolla мебошад ки соли бародаришаш 2009 объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензини холӣ, коробка передачаш автомат е. мошин дар ҳолати беҳтарин техникӣ қарор дорад. ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 67 000 сомонӣ мегӯяд ки 67 000 сомон мегӯяд ки 480 000 рубли рушдӣ мешавад. срочная кондитсионер дора кор мекунад. рестайлингиш 2011 буда. мақсад 2011 кардагӣ ягон камбудӣ надорад дӯстон. номерош дар экран метавонед муроҷиат кунед. бардора аз ин мошини навбатӣ Toyota Camry мебошад ки соли бародаришаш 2008 чандин бародаро дар комментария мошинои иномарка хошед. марҳамат. солаш 2008 гуфтем. объем мотор 2.4 сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш автомат е. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 73 000 сомонш мегӯяд 527 000 рубли рушдӣ ҳозира мешавад. срочная мегӯяд соҳиби мошин тоза ягон ҷузавии пӯшидагӣ надорад. мотор 100%, коробка 100%, документҳо то охири сол, ходовиҳо 100%, задни камера ҳамаш тенҷа. мақсади гап хулоси калон ки мошин умуман камбудӣ надошад, такси задагӣ нест. сабаби фурӯхтанаш пул лозим аст. срочна. номерош дар рӯи экран е. дӯстон метавонед занг занед маълумоти муфассалтара вариантҳои худтонро метавонед пешниҳод кунед. номерош дар рӯи экран е. бардора аз ин мошини навбатӣ ваз 2109 ки соли бародаришаш 1991 объем мотори 1.5 сӯзишвориш бензини холӣ,
коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. Намоша бошад 8000 сомон мегӯяд ки 57000 рубли ҳозира мешаванд. хуб мошин бо алишам мешаванд. номерош дар рӯи экрана метавонед занг занед, вариантҳои худтона пешниҳод кунед. хуб дӯстони азиз, дар инҷа навори мо ба поён мерасад. шахсоне ки канали моро тамошо мекунед, дроен ҳатман дар канали асосии мо ки дар описания дар комментария мемонем, дроен обуна шавед. дар ӯ канал бисёртар мошинои советские мепартоем. хайр дӯстон, то навори оянда ҳатман дроен ва каналан хабар гиред.